ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, видеое ки ами саҳарӣ партофтагӣ будем дар бораи аму як бачаке ки айвосе гум шудагие ку ҳавай пайдо шуд. занг зад, гав задай, қати якашино гав задай, қати хонагиҳошон гав задай. хулоса дар Москва дар ами тарафҳои Домодедов будай дар ки ҷое ана хай гап задиян вазифаи мо ёфтани авай буд. ёфтем шаалакай даш дига бо хонагиҳошон хичон медонанд, хичон қатиш маслиҳат мекунану. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ кардантон ки видеоро падилитса кардем. видео 18000 19000 просмотр гирифт дар байни 7-8 саат ва дар байни ами 7-8 саат пайдо шуда меодам. ҳазор раҳмат барои он нафарое ки бетараф нестен, видеоҳои моро дастгирӣ мекунен, падилитса мекунен, лайк мемонену, ба дигаро роҳӣ мекунену. ана ин рӯз бародарои азиз ман сафар дорум. иншааллоҳ дуо кунем бародаро, умед ба дуои шумо дорем. насиб карда боша бо ба Санкт Петербург, бо ғарибӣ, бо ҳайватан дур ва бо ниёз ба дуои шумо дорем. дуо кунен соҳ саломат равем, расем ба ҷоу маконона. мо иншааллоҳ хай видеомон буромадан мегирад. Питер, мардуми Питер, биёин ба аввал дуо кунен ки мо соҳ саломат равем, расем ба ҷоумона, баъд биёед чикрихирӣ биёин чикри сиёалаф. вале иншааллоҳ мерум уҷа сиёалаф мекунем. бо мо аку олева мегем, шуморо ман намедонам номи авқота чӣ мегем, мо да олева мегам. сиёалафу модела авқоти ба мазза. рӯз ами хона да каранка хӯрдум, вале бои қаб гирифта бурдастем, қати мебарам уҷа иншааллоҳ. гуфтию гапо бо ташкил я алло дига бол.